ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон фирма чӣ намуди реклама ки дошта бошен, барома сурат маълумот шад дар WhatsApp имо рекламу дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст заминҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухта, замин ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе сехонага ҳам ҳаст, аз Душанбе сехонага квартира ҳам ҳаст ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳо ҳам ҳаст. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависен ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, хонаи дуошина аст ки проектҳои навкати дар нуш ремонт дора уже. хоб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар управление ГАИ мега соҳибшон поёни, яъне пеши бозори Балх. аз управление ГАИ мега камтарак поёнтар пеши бозори Балх мега ҷои бениҳоят хуб да. ҳамагӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардаги тайёр аст. дӯстон азиз, ки 5 дар хона, 3 та дар боло, 2 та дар поён, яъне ки опшион хеле 5 дар хона, ошхона баня дурушта ва калидори дароз, бози хеле таги хона ҷои гарат навес кардаги барои ҷои мошин монда. ҳозир мега айни ҳол мега даруни хонаҳо уже ремонт кардаги аст ва дар тирезаҳошон мега часпон, яъне ки тайёрай фақат мечаспон, яъне ки дар тирезаша уже гирифтаги аст, фақат часпондан мондагиай. об сведра дар розаҳои нав часпонда гирди хона пол ниход маҳкам, ҳамаи шароити обши муҳайёай. дастфирошона мегад мефурӯшад бо нархи $100,000 мегад соҳибшон, кадоме ки мехара арзонтар кардан метия мегад сирошона пул дар курай. ин тарафҳо мегад заминшон қимата мегад бениҳоят ҷои хубай, барои ҳамин нархи хонаҳо ҳаминҷа дай. 6 сотиқ замин, 5 дар хона, ошхона баня, калидор ва дар тирезаҳош тайёра фақат мечаспонен. агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳед фаҳмида, ин ҳамин рақамҳошон аст. якумаш Вавилон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамҳошон Мегафон Тоҷикистон аст, инашон кор мекунад ва имо WhatsApp пайваст дорад. марамад дигар маълумото аз соҳибашон. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст, кӯчаи Катасо, яъне ки тарафи масҷид ва масҷиди Меҳкалон. ҳамин хел маълумото наистиянд. аз Катасо мегад 1 километр болотар аст пеши масҷиди яъне Меҳкалон. ҳамагӣ 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 дар хона кардаги дӯстон азиз, ки ними хонаҳош ремонт кардаги аст, дигарош не, яъне ки барои зиндагӣ кардан як чандташ ремонт кардаги тайёра ва 2 та ванна мегад, 1 та ҳоҷатхона, 1 та ошхона отдельный. мактаб, мағоза, масҷиди Меҳкалон дар наздикиша. хонаи навсо бо проектҳои навкати, боз як кам аз дигар шебен, қуба мехел чизои материал барои стройка, боз ягон чигада дорад. хоб, дастфирошона фурӯхта мешавад мегад соҳибшон бо нархи 270,000 сомонӣ, кадоме ки бо мегирад бо арзон муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамҳошон аст. Мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз тарафҳои Меҳкалон, ҳамин тарафҳо ки райони Сино дохил мешавад, ҳамин хел хона ки лозим бошад, маромад занг занем. дӯстон аз боз такрор мегӯям, территорияи райони Сино ва Катасои пеши масҷиди Меҳкалон. бештар маълумотои аниқ ва пурра тариқи телефон аз соҳибашон. агар шумо намчунин рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошинҳо ки бошад, маромад роя кунед, мо фурӯшда мегузорем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Дароб гуфтага аст соҳибашон. агар ки надонед Дароб дар куҷо деҳааша, аз соҳибашон мепурсен. ҳамагӣ 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардаги дӯстон азиз, ки даруни хонаҳо мегад ремонтҳои замона дорад, ки суратҳои даруни хонаҳо нестанд, ки калидорша суратша равон кардиянд, не ки хона мегад ремонт дорад. ошхона баня дар тирезаҳои нав. хоб, 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо нархи 126,000 сомонӣ, ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ва об свеча мегад позитсияни ҳаст дӯстон азиз, ҳаммом яъне ки баняш мегад дар дуруни хона кадагиай. хоб, ягон маълумото иловагӣ хоҳед фаҳмида, ҳамин рақамҳошон аст. Вавилон кор мекунад аз ноҳияи Файзобод. маромад дигар маълумот шуд, хона хай нархш арзон 126 тай, бо арзонтарам мешидай. маромад занг занен. дӯстони азиз, чӣ намуде ки хона, замин, квартира, чизе ки мехаред, аз кадом территория набошад, дар комментария пурра кардан нависед. мо ҳам гуфтагои шуморо дар видеои оянда
ёфта пешкаш мекунем. фақат шумо лайкотонро дариқ надорем, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки доред силкаша падилсаш кунем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон аз территорияи Душанбе астае ки пойтахт дар райони Сино Гипразем гуфтага астае вайни Гарадок. шаҳри Душанбе Гипразем Гарадок райони Сино дохил мешавад. хоб духонага квартира астае ки дар чорум ошӯна қарор дорад 48 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, термис, яъне ки хона ҳама чӣ дорад, не ки нагуфтанд ки кадомаша қатиш метиҳанд, кадомаша не. обшӯ дар дуни хона, кондитсионер, ҳама чӣ, осрали машина, ҳама чӣ аст, не ки нагуфтанд ки кадомиш места наместа, ай тема ягон чӣ маълумот додагӣ нестае. нархи квартира мега 360 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад ва ин ҳамин рақамошон ва виллона кор мекунад. ба кадоми шумо аз территорияи райони Сино Гипразем Гарадоки лозим ки бошад маромад занг занед. 48 квадрат метавонед ки шумо даже сехонагам када гиренша. бештар маълумотҳои пурра ва 100% аз ҳамин рақамҳои поёмда ва навора то охираш тамошо кунед. боз хонаҳои арзон ва квартира ва заминам ҳастае. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. панҷум хонаи фурӯшӣ инам аз территорияи Душанбе дар тарафҳои стари аэропорт гуфтага аст соҳибош. шаҳри Душанбе тарафи стари аэропорт ҳамагӣ 1.5 соати масоат дорад ки дӯстон азиз қариб ки 2 соати мега 3 дар хона кардагӣ тайёр, як каледор, як ошхона, як баня, як ҳоҷатхона дорад. хай даруни хонаҳои намхалӣ аст ки хай барои зиндагӣ 100% мешавад. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз тарафҳои стари аэропорти Душанбе яъне хона ёбем, ина баҳри шумо хонаи тайёр. ҳамаи шароитош муҳайё аст, обсодиш пазитарин аст, лаби роҳ гирдошта одамо ҳама зиндагӣ доранд. нархи хона мега 250 000 сомонӣ аст, боз арзонтар мешавад. 1.5 соати замин, 3 дар хона, ошхона, банямаш шароитош муҳайё аст. рақамошон аст мегафон кор мекунад, маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниқаш тариқи телефон. дӯстони азиз, мо ҳама гуна рекламаҳоро мегузорем, яъне ки реклама мекунем. фарҳад ягон техника, мисол хонаи заминаи фирмаи чӣ маҳсулоте ки набошад мо рекламада мегузорем. маромад бо мо тамос кунед ки дар WhatsApp имо сурат шароӣ кунед, мо дар видеои оянда пешкаши харидорро мекунем. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. бо хонаи заминӣ аз территорияи Душанбе, территорияи Рӯдакӣ, яъне деҳаи Шайнак гуфтага аст соҳибшон. ленинская ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шайнаки Гадо. ҳамихел Шайнаки Гадо ҳамихел маълумотоша соҳибшон навистае. хоб ҳамагӣ 8 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня, аловхона, ҳамихел чизо обшим ва ҷои газхона, пасхона ҳама чӣ дорад. оби каччай ва оби дигар намудам аст ва яъда дона дарахтҳо ҳам аст. дӯстони азиз, обшим ҳамаи намуд хонаҳош тайёрае. даруни хонаро ремонт яъне ки сураташ нест, яъне ки хона мега тайёрае барои зиндагӣ кардан. 3 дар хона ҳаста, бо такхона, амборхона дорад. нархи ки хона мега 350 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад ва ин ҳамҷа рақамошон аст. тисел кор мекунад, бо як бор дигар занг зада маълумотҳои пурра ва 100% худатон гирем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳафтум квартираи фурӯшӣ инашам аз территорияи Душанбе пойтахт дар ноҳияи Шоҳ Мансур гуфтага аст соҳибшон. дӯстони азиз ки лаби роҳ да мега ҷои хуб да. ҳамагӣ сехонага квартира дар якум ошӯна 87 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳаммом ва падвал. боз мега дар пушти квартира мега бо 1.5 сотиқи дига заминае. ҳамаш мега ҳисоб мехӯрад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, тарафи колхози Россия. сехонага якум ошӯна 87 квадрат, боз 1.5 сотиқи дига заминае. аз ҳамин дом мегад, аз ҳамин хона то роҳи калона асосира мегад 300 метр мегад роҳ астае. дастирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ. боз ягон сол муомила мекунам. 310 сош меган бо хай кадоме ки мехарад муомила мешавад. нархш яъне арзандаи маромад дигар маълумотоша аз соҳибашон гирен. ин ҳамин рақам аст, мегафоне позитсияни кор мекунад, фақат одамони харидорда. боз падвалам доштае. дӯстони азиз, ҳамин лайкотро назанед, дариқ надорем ва силкаи навора падисаш кунед. дар чизе ки метавонед
ва агар ки имконият ки бошад ҳамин программа VPN скачат карда баъд навори моро тамошо кунед. Кадоме ки агар яъне подписчикои канали мо обунатчиои канали мо аз шумо хоҳиш ки программа VPN установка карда баъд навори моро тамошо кунед. ҳаштум замини фурӯшии назди ҳаволигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар тарафҳои аэропорт наздики части Файзалӣ. ҳамагӣ 5 шотиқ замин маҳсуб аст ки замини ҳамвор якта временка дорад, боз гирдаш полни худ маҳкамай ва дарахтони мевадиҳанда дорад. барои хона кардан хеле мувофиқ аст ки ҷои беҳтарина якта замин монда ки амира фурӯхтесиян. инҷа замин ки пеш вақт гирифта будиян бо мисол хона накардиян, мисол фурӯш давон гирдувана инҷа уже полни худ зайнита одамо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ мегӯяд бо нархи 100 000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. боз такрор мекунем ки шаҳри Бохтар наздики аэропорт, яъне ки пеши аэропорт назди части Файзалӣ. як дар хона мегӯяд временка аст ва гирдаш полни худ маҳкам, дарахтои мебадиана обсвет мегӯяд дорад. кадоме ки мегирад бо арзонтара мекунем мегӯяд соҳибшо ин ҳамин рақамҳошон аст кор мекунад. дигар маълумотои пурра ва аниқаша тариқи телефони худатон гирен. дӯстони азиз, чӣ намудиги хонае ки мехаред дар комментария нависед. фарҳанд квартира, замина, мошина мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар ма бода ягон реклама дошта бошед дар мо сурат маълумот чора кунем, мо фурӯшда мегузорем. хоб дар имзо навор ҳамқа хонаҳои фурӯшии мо буд. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.